Кубро ная оксиана як навмор. Кубро ҳангоми қаҳр сеяки ҷасади пеши худро рост мебардорад ва гарданашро ба шакли кафи даст васеъ мекунад. дар қисми пеши ҷоғи боло дандонҳои калони заҳрнок дорад. дарозиаш то 180 сантиметр, дар доманакӯҳо то 1600 метр аз сатҳи баҳр, водиҳо, дараҳо, байни сангҳо, бутаю харобазор, туқайҳо, лонаи хояндаҳо зиндагӣ мекунад. кубро нағз шино карда ба дарахт мебарояд. дар нимаи дуюми рӯз ва шом фаъол аст. вақти гармии рӯзро дар соя ва хилватгоҳ мегузаронад. ҳангоми ба одам дучор шудан кӯшиш мекунад ки пинҳон шавад. ғизои кубро обхокиҳо, хояндаҳо, тухми паррандаҳо, баъзан худи паррандаҳо мебошад. аз 8 то 45 тухм мегузорад. морбачаҳо аз моҳи август то сентябр аз тухм мебароянд. аз заҳри кубро мушакҳо ва узвҳои гуногун фалаҷ мешавад. он ба воситаи хун метавонад ба меъда ва луопардаи чашм таъсир расонад. аз заҳри кубро наяксиниум номдору таҳия мекунанд. онро ба зери пӯст ё ба мушак рӯза як маротиба мефиристанд. тазриқи доруро аз 0,2 миллиграмм сар карда вояро тадриҷан аз 0,1 то 0,2 миллиграмм меафзояд. фосилаи байни ҳар маротибаи тазриқ аз 1 то 3 рӯз аст. вояи якдафъагии бештарини дору барои тазриқ 2 миллиграмм мебошад. як даври муолиҷа аз 12 то 20 тазриқ иборат аст. муолиҷаро баъди 4 ҳафта метавон такрор кард. наяксин дар шакли ампула 1 миллиграмм истеҳсол мешавад. ба рӯйхати дороҳои гурӯҳи А мансуб аст. онро дар ҷои салқин ва торик нигоҳ медоранд. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.